ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои кранбуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯз навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Норак, аз территорияи Қумсангӣ, Ҷайҳун, территорияи шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Тисо, Рудакӣ, территорияи Кӯлоб, Варзоб ва дигар тарафҳои Қурған ва квартира аз Душанбе, шаҳри Ҳисор, Ваҳдат ва территорияи шаҳри Бухтарам ҳастанд. Обшин аз ҳар шаҳр ноҳияҳо хонаҳо ва квартираҳои арзон. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 116 сомону 50 дирам. навор аст мекунем. маромад рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ҳо дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ҳо бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди босонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадад. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, аз территорияи шаҳри Норак ҳастанд ки бениҳоят кушод ва бо ҳамаи чизи чора. хона қарор дорад дар шаҳраки Норак, деҳаи беход. дӯстони азиз, ҷои хуба мегӯяд, ҷои ободӣ ва ҳамаи чизи калонкатӣ. тақрибан мегӯяд 50 сотиқ мегӯяд замина, яъне ки 50 сотиқ замин, 5 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет ҳастае. чанд намуд об ва свет ҳастае. оғлои калон, дӯстон, як чандто оғлои калон 700 квадрата калон мисли ранги ферма кардагӣ ҳастае. ва 6 сотиқи дигар парник отдельни барои лимонхона дорад, барои лимон. ва 6 сотиқи бо дигар намуд парник ҳаста, яъне ки чанд намуд парникҳо ҳастае. 6 сотиқи ва оғлои отдельни душ, отдельни ҳоҷатхона, дӯстони азиз, ва бо 6 сотиқи отдельна боғ дорад ки ҳамаи намуд дарахтон дорад. як 10 намуд оғул ҳаст, дӯстони азиз, 6 сотиқи дигар боғ, 6 сотиқи лимонхона ва бо дигар чизо. тақрибан 50 сотиқ замин бо ҷои чарогоҳӣ барои гов мол дорад. обшим барои ҷои гов мол кардан, барои боду ҳавои тоза ҷои бениҳоят хуб астае. хоб обсвет ҳастае. ремонтҳои хона асос 5 дар хонаи нав кардагӣ ҳастае. хоб гидаш маҳкам, дастирош намефурӯшанд, бо ҳамаи чизи чораш, бо нархи 2 миллиону 500 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ва вариантҳои алиши ҳам дорад. ягон квартира аз территорияи Душанбе ё ки хонаи замин ё ки ягон мошин бошад, вариантҳои алиши дорад. алиши ба квартира ё ки хонаи замин ё ки мошин бошад, маромад пешкарӣ. аз Душанбе квартира бошад, бо хубтарак. якумаш рақамҳои вавилон, яъне ки намедонам вафа мегафон аст, дастӣ, ахираш 00 Тоҷикистон. дуюмаш рақамҳои рамаста ки WhatsApp аст, номерои Европаи WhatsApp дорад. ин ахираш 07 WhatsApp дорад. маромад ягон саволтон бошад, ягон вариант алиши дошта, маромад пешкаш кунед. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае. дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Карасинка. домҳои нав ва омода, ҷои беҳтарин. духонага квартира ҳастае ки дар шашум ошина қарор дорад ки доми 6 ошина ҳастае ки 52 квадрати метрае. боб свет таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои беҳтарин. хоб пеши ходоки 24 соата мегасовиш, пеши бозор, магазин, масҷид, медпункт, ҳама чи дар пешаш, дӯстони азиз. тирезаҳош тарафи роҳи калона нигоҳ мекунад. хона бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ, евромонтаж, евроремонт, ҳамаш қоидаи тёпли пол, кондитсионер, холодильник,
машинка ва дигар чиёш ки ҳамаша қатишон метиҳанд. беҳтарин ремонтҳои люкси замонави дорад, кондитсионер мақсад стиралка ҳама чизе ки дорад қатиш метиҳанд ва квартира дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $50,000 ки бо муомила дорад. метавонед бо тоҷикӣ худтон ҳисоб кунед. нарша мега $50,000 бо муомила дорад, арзандаи бо ҳамаи чизе чораш ва беҳтарин сифатҳои нав доми нав дар шашум мошина бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. якумаш рақамҳои мегафон тоҷикистон ахираш 78 мегафон мегафонҳои лайф ва дуюмаш рақамҳои россия кор мекунанд ва дар рақамҳошон ватсапам доранд. $50,000 мега бо муомилаи хуб дорад. рақамҳои тоҷикистон мегафонҳои лайф пайваст, дуюмаш рақамҳои россия ватсап доранд. шаҳри ваҳда красинка, домҳои нав пеши мактаб ва қудук 24 соата, бозор, магазин дар пешаш. марҳамат, дигар маълумотро аз рақам поёнбуда гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, посёлкаи наврӯз, пушти молбозор, дар ҷойи хуб, ободӣ ва хонаи коробка бардоштагӣ. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона бардоштагӣ ҳастае ки об ва свет. дӯстони азиз, светча мегзарад ки ҳамсоя об доранд. якта калидор, баня, ҳоҷатхона дурушта, гирди хона маҳкам. дӯстони азиз, хона хай коробка фақат болош пушондан мондагия, дигар корош, дигар деволош бардоштагӣ, ҳоҷатхона дигар чош уже тайёр аст. бардошта ҳоҷатхона уже кандагӣ, болош маҳкам, уже тайёр. фақат ҳамин хонаоша болоша мечаспонем, дар тереза шкатур монтаж, ҳамин хел коро мондагия. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад. дастсрочно мегӯяд сум дар коре, бенӯяд мегӯяд заролем. нархаш $120,000 сомонӣ аст ки нархи арзон. бо ҳамирам ягон сум мегӯяд муомила мекунем срочно. $120,000 сомонӣ дар шаҳри ваҳда, посёлкаи наврӯз, пушти молбозор. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 97 кор мекунад, ватсапам дорад ва дуюмаш рақамҳои промои россия. неки рақамҳои нами 3297 кор мекунад ва рақамҳошон дар ватсапам доранд. 120 мега бо муомила дорад. об, свет, 5 сотиқ замин, 3 дар хона, ҷои хуб. марҳамат, ягон вариант дошта бошед, ягон саволтон боша, агар барои ягон арзон кардан агар ки хоҳед маълумот фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳо тамос гиред ёки нависед дар ватсапшон, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш негузоред ва ягон чизи фурӯшта дошта бошед, хоҳем ки реклама монед дар канали мо, марҳамат, сурат маълумотро роя кунед, мо реклама мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти чортепа, деҳаи ҷомӣ. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, якта калидор дорад. гирди хона маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона, техпаспорт, ҳамаи чош ҳаст. дӯстони азиз, барраҳи калон наздик ҳастае, об ва свет мега пастяре мега соҳибаш ҳастае. мактаб наздик, барои калон наздик, духтурхона. хоб, дӯстони азиз, ҳамаш наздик ҳастай. сабаби фурӯхтан просто сум лозим мега ба шароитҳои зиндагӣ, ба ҳамин хотир мега мефурӯшад, ҷош мега ҷои хубае. гирди хона ҳамаш забори баланд маҳкам кардагӣ ҳастай. об, свеча мега позитсияни ҳастай. боз мақсад ки тақрибан мегӯяд 1000 дона дига мегӯяд кирпичам дора, инашам қатиш метиҳем. инчунин оригинал техпаспорт документош ҳастай. об, свет, пастяни. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $210,000 сомонӣ ки бо муомила ва савдош дар назди хона. ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти чортепа, деҳаи ҷомида. хоб, 2 дар хонаи калон қатӣ калидорч, ошхона, баня, кухнишкатӣ ва 3 сотиқи дига замин. промои рақамҳои россияе ки кор мекунанд ва дар рақамҳошон имо, ватсап доранд. ягон саволтон боша, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, шумо дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. ҳам номерошон кор мекунад, ҳам имо, ватсап дар ҳамин номер пайваст доранд, инашам кор мекунад. марҳамат, чӣ саволе ки доред, чӣ маълумоте ки мехоҳед оиди ҳамин хона харидор бошед, марҳамат, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. ва дӯстон, шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан боша, марҳамат роя кунед, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмансур, назди маркази савдои ашанда.
2 сотиқ замин масоат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, гирди хона маҳкам ва обсвет пастяняй. Пушти мактаби 102 мегат соҳибдӯстони азиз бо ҳамаи чизе чунраш дастирошона мефурӯшанд бо нархи 550,000 сомонӣ ки муомилаи хубам дорад ва ремонтшам ремонтҳои беҳтаринае. ҷошам ҷои нағза мегӯяд. марҳамат ягон саволотон бошад, ягон маълумоту иловагӣ агар оиди ҳамин хона хоҳем ки фаҳмидан, марҳамат тамос гирен, ҳамаи саволотонро айсоибаш пурсен. дӯстони азиз, аз кадом территория, аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия ба шумо хона, замин, квартира ки лозимае, мақсад ки мехарен, танҳо дар комментария нависен. мо агар ёфтем дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед ки дар канали мо реклама монда барои фурӯхтан, марҳамат дар рақамҳои 885 12 20 дар роҳӣ кунед. ватсап дорам, марҳамат мо реклама мекунем. лайк гузоред, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон ки маҳсулоти заминашон маъида не ки хонаи дуошонае. хона қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дубеда ҳамин хел маълумот. 1 сотиқ маҳсулот замин дорад ки 9 дар хона дорад. хоб 4 хона мегӯяд дар поён ва 5 хона дига мегӯяд қати магазинаш обшим ҳамаша нуҳта ҳисоб кардаги мақсад 4 хона магазин ҳамин хел чоп дай 1 сотиқ замин. нархаш мегӯяд 223,000 сомонӣ аст. бо хай як бур занг занед саволотона аями ака бупурсед, маълумотҳои пураша бупурсед. мақсад ки лаби роҳ дай бо хай маълумот шавед. заминиш маҳида 9 дар хона обши ҳамин хай ҳисоб кардаги Файзобод, ҷамоати Дубеда. марҳамат ягон савол, ягон иловагӣ, ягон маълумот бошад, занг занед, саволотонро пурсен ва дӯстони азиз лайкҳоро фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Маяковский. духонага квартира ҳастад ки дар 4 ошина қарор дорад. 46 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ҳамаи шароитош мегӯяд хуба мега, ҳамаи шароитош муҳайё ҳастад. хоб ивазам карда мешавад мега, мақсад ки ягон вариант боша пешкаш кунед. нархи квартира 386,000 сомонӣ аст. бо хай хати хичот муомила мекунед. нархи квартира 386,000 сомонӣ иваз карда мегӯяд мешавад. дар шароитои хуб боша мегӯяд, ягон вариант боша марҳамат пешкаш кунед. квартира шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дорад. дӯстони азиз, бо як бор дига ягон агар шумо ки мехаред ягон вариант дошта бошед, як бор дига бо занг зада маълумотҳои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем ба 8-ум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. номи пешинааш Қумсангир, хоб деҳаи Тутзор, ваҳдати милли деҳаи Тутзор. ҳамин хел маълумотҳо 11 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хонаи навсохти барак ки боз қум санг ҳамин хел чӯам камкам дорад. 3 тарафашон мегӯяд дӯстони азиз маҳкам астад, медпункт, масҷид, хоб обсвет ҳамаш ҳастад. хоб ягон мақсад маълумоти иловагӣ бошад, агар фаҳмидан бо занг занед, маълумотша гиред. нархи хона 210,000 сомонӣ аст. бо савдо дорад. бозор мозор ҳама чи наздикай. бо хай ҳамин хел нависида 3 дар дигар хона, хонаҳои барак, навсохт, хонаи хуб. ягон саволотон бошад 210,000 сомонӣ аст. бо савдо соҳеб метавонед маълумотҳои пурраша як бор дига гиред. марҳамат. мегзарем ба 9-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастад ки дар 10-ум ошина қарор дорад. 56 квадрати метр. хона мегӯяд қариб ки тайёр аст, мақсад ки шпаклёвка задагӣ аста мега соҳибош, фақат рангу бор ба дига кораш мондагӣ. дар тереза шпаклёвка дагӣ. нархи квартира 195,000 сомонӣ аст. бо муомила дорад. хона ки қариб ки тайёра уже одамо баъзеҷа зиндагӣ доранд. 195,000 сомонӣ, шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон, падез кафел, мақсад ки падез кафелае. хоб рақамошон аста мегафон, кадомтон агар ки мехарем бо занг занед, ягон саволотон боша айсоб дошед. марҳамат. мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қуроғонтепа, пеши кургаҳои поликлиника. духонага квартира ҳастад ки дар 2-ум ошина қарор дорад. 44 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ҳастад. ҳамаи шароитошо мегӯям отдельна ҳоҷатхона, ванна, алоҳида кондитсионер, телевизор, термис, кресла, диван, стенка ҳастад. пеши ҳукумати вилояти Зубной, донишгоҳи Носири Хисра ҳамаш ҳаст. лаби роҳ дар ҷои хубае.
дастфирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 265 сомонӣ ҳастае ки бо муомилаам дорад. рақамошо насаи мегафон ягон саволотон боша ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмида марамо занг занед. фақат илтимос харидорӣ аниқ мегӯяд метавонанд тамос гиранд. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочнаи бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри турсунзода рега диҳаи фаизбахшда ҷойгир аст. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки об ва свет мега ҳастае. ду намуд мега об дорад. маълумотои бештар мега тариқи телефон. шаҳри турсунзода диҳаи фаизбахш. нархи хонара мега 80 000 сомон мега бо муомила дорад. нархи хона 80 000 сомонӣ савдо доштае. хоб рақамош рақамҳои мегафон кадом то ки мехарем марҳамат дигар маълумот шавад гирем. дӯстони азиз ин буд навори имзои мо то видео